Ман дар шаҳри Панҷакем ба дунё омада ба Воҳӣ расидам. Ман дар кӯдакӣ хеле фаъол будам. Мактабро бо баҳои аъло дар бисёр чорабиниҳои берун аз мактабӣ иштирок мекардам. Ба яке аз беҳтарин донишгоҳҳои Москва қабул шудам. Аммо вақти хондан фаҳмидам, ки ин соҳа соҳаи ман нест ва омӯзишро ҳам пурра давом дода натавонистам. Аз ин сабаб манро хориҷ карданд. Ба ватан баргаштам. Каме кор кардам ва дидам, ки соҳаи коримам аз ман нест. Баъд бо умеди як ҷустуҷӯи соҳаи худ дуюм бора ба донишгоҳ супоридам. Ҳамзамон бо ҷустуҷӯи кор машғул шудам. Рӯзе ба ман дар бораи алиф нақл карданд. Он вақт як ширкати хурд тақрибан 60 нафар коргар дошт, аммо бо мақсадҳои калон. Ин чиз маро хеле ҳавасманд кард. Ман маълумот ҷамъ кардам дар сайтҳои ширкат, даромада дидам, ки ин чӣ аст, алиф аз худ чиро пешниҳод мекунад. Баъзе наворҳои роҳбарошонро тамошо кардам ва баъд ба хулоса кардам, ки бояд ба ҳамин ҷо ба кор супурам. Ба ҳайси мушовир коромӯз дархост гузоштам ва тақрибан баъд аз 2 ҳафта маро ба мулоқот фарёд карданд. Баъд аз пур кардани саволнома бо акай Абдулло як суҳбат доштем. Баъд дертар хабар доданд, ки маро ба кор қабул карданд. Хеле хурсанд шудам. Аз рӯзи аввал муносибати як хайрхоҳонаи муносибати ғайриоддиро эҳсос мекардам, ки дар ҳаётам дар ягон ҷо дидагӣ набудам. Ягон кас, ягон вақт аз паси кас ягон чиз намегуфт. Баръакс, агар ягон кӯмак лозим бошад, ҳамавақт омода буданд, ки дастёрӣ расонанд. Аммо мушкилиҳо бадтар оғоз шуданд. Он вақт мо ҳамчун мушовир ҳар рӯз ҳар ҷо мегаштем. Як рӯз дар ЦУМ, як рӯз дар Авранг, як рӯз дар Волнаи 112. ба мизоҷонамон оид ба хизматрасониҳои алиф маълумот медодем. баъзе вақт флайер тақсим мекардем. баъзе вақт дар вақтҳои холигӣ китобҳои электронӣ мехондем. ман боварӣ доштам, ки ба ғайр аз мушовирӣ қобилияти зиёдтар дорам ва ба ман ҳама вақт мегуфтанд, ки аввал ту бояд мактаби мушовириро гузарӣ, бо фарҳанги алиф шинос шавӣ ва он коре, ки масъулиятнок ҳастӣ, онро хуб ва пурра иҷро кунӣ. Ин маро хеле ҳавасманд мекард. баъзан ҳуҷҷатҳои бойгониро ҷобаҷо мекардам, ки кори дастиаш бисёр буд. баъзан бо командаи алифшоп ҳар гуна идеяҳоро фикр мекардем, чӣ хел бо шарикон кор кунем, чӣ хел дар бозор бошем. ва аз байн 3 моҳ гузашт. дар он вақт алиф ният дошт, ки ҳамёни мобилии алифмобиро барномасозӣ кунад ва барои пешбурди ин як шуъбаи кор бо шарикон кушода шуд ва маро ба он ҷо даъват карданд. ба он ҷо низ дигар ҳамкоронамон, ки таҷрибаи зиёд доштанд, малакаи зиёд доштанд, онҳоро низ даъват карданд ва вақте ки ман медидам, ки чӣ хел онҳо кори худро медонанд, як таҷрибаи зиёд доранд, хеле ва хеле ҳавасманд мешудам. ман мехостам монанди онҳо шавам. барои ин то шаб истода аввал корҳои шуъбаи қарзиро ба анҷом мерасонидам. баъд бо омӯхтани бозори дохилӣ, бо фикр кардани баъзе идеяҳое, ки метавонад корро пеш барад, умуман ба чизҳое, ки вазифаи асосиам набуд, ба ин вақт шуда мекардам. пас аз чанд вақт кӯшишҳоямро дида, ба ман дар шуъбаи нав, шуъбаи барномасозон, ба ҳайси мутахассиси маҷлисҳои Scrum даъват карданд ва барои алиф ин як чизи нав буд, як чизе, ки мо ҳоло пурра намедонистем. ман низ намедонистам барномасозон чӣ кор мекунанд, чӣ хел кор мекунанд ва хеле мехостам, ки мо ҳамин соҳаро ба роҳ монда тавонем. аз ҳамин сабаб ба шуъбаи ғоибона гузашта пурра ба кор дода шудам.
ҳафтаҳои аввал каме мушкил буд. Як масъалаи душворфаҳм буд, ки ман намедонистам. Аммо ҳамкоронамон ҳама вақт кӯмак мекарданд, ба савол ҷавоб медоданд. Бо гузашти вақт ман корро ёд гирифтам. Малакаҳои шахсиям ва касбиям рӯз аз рӯз рушд меёфт. Ман боварӣ надоштам, ки чӣ хел ба як бачаи 21-солае, ки ҳоло донишгоҳам тамом кардагӣ нест, ин гуна корҳои бомасъулиятро боварӣ мекардам. Баъдан ман фаҳмидам, ки алиф аз ман аст ва ин гапҳо барои ҳавасмандкунӣ нест. Ин ҳақиқат аст. Вақт хело тез мегузашт. Мо рӯз аз рӯз рушд меёфтем, калон мешудем, хизматрасониҳоямон зиёд мешуд. Ман соҳаҳои гуногунеро меомӯхтам, ки барои рушди алифмобӣ масъулияти худро иҷро карда тавонам. Кӯшиш кардам, ки умуман чизҳое, ки дар зиндагиам халал мерасонад, аз онҳо даст кашам. Рӯзам бо кор оғоз мешуду бо кор анҷом меёфт. Дар алиф як кас метавонад устоди шумо шавад. Шумо метавонед устоди дигар кас шавед. Аз пурсидан, шавқ доштан, савол додан ҳеҷ гоҳ натарсед. Ман ба акаи Диловар бисёр савол медодам. Бо Ҷаҳонгир бисёр идеяҳоро гуфтушунид мекардем. Дар маҷлисҳо бо барномасозон хела саволҳои зиёд медодам. Аммо ягон бор радро нашунидам. Ҳозир ман 25 сола ҳастам. Тӯли 4 сол шуд, ки дар алиф кор мекунам. Аз мушовирӣ корро оғоз кардам. Ҳоло бошад, роҳбари якчанд дастаҳое ҳастам, ки зиёда аз 80 нафарро дар бар мегирад. Бо кори дӯстдоштаам машғул будам, кӯшиш мекунам, ки арзандаи оилаи алиф гардам. Ба шумо тавсия медиҳам, ки дар аввал вақте ки дар зиндагиятон ягон коратон пеш наравад, ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. Ҳама вақт як танкучае ёфт мешавад, ки кори шуморо осон мекунад. Дуюм, худро пурра ба кор бахшед. маҳз дар ҳамин вақт вай кор нею қисми зиндагиятон мешавад. Ва сеюм, кори худро дӯст доред, ба роҳбарон, ҳамкорон, мизоҷон боварӣ кунед ва баъдан онҳо ба шумо боварӣ мекунанд. Ташаккур.